ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунем. мо дар видеои оянда ҳамин хел реклама мекунем. дар имзо навор аст Opel Astra аши мақсад састайнои вагони универсалаш ҳаст Toyota Camry D, Toyota Corolla дӯстони азиз ва VAZ 2106 ҳаст Opel Sedan бо нархҳои арзон ва Opel Caravan ва Opel Vectra, Daewoo Nexi ва Opel Astra J ва дигар мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо мошина дар кор мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 163 сомонӣ. навор аст мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка бурои шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳда, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бохтар сар кардаги то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозу Обшин 25та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. якуним камазе ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25та ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надорад Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набошад бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи тобе марказӣ яъне Душанбе ҳама территорияш яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбеда оварда мерасонанд. ва инчунин дӯстон мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кади рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунад ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. маромад компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳем аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. маромад албатта бортона роӣ кунед. Ассаламу алейкум, подписчики Рахш тj. Ассаламу алейкум, достони азиз. Как вы видите, вот мы очередной умрахач паломничество отправляем свои клиенты. Ну, в общем, сейчас вы сами своими глазами увидите, откуда, что, к чему. Ну, много кто нам не доверяет, вот поэтому решили маленький видеоролик сделать для вас. Ну, в общем, сейчас вы сами все увидите, иншаллах. Оставайтесь с нами, если вы не подписаны на этот канал, подписывайтесь и не жалейте одный лайк, пожалуйста. Сейчас, короче, все вы сами увидите. نام من علی جان. ما ای دوشنبه تاجیکستان میشیم. اینم استانبول اومدیم. اینم آدم ما استشهاد کردن. آدمای بارناک هستن. بین بچه‌ها یگان به تشویش. نام شما ایگزو اومده. طاهر از شهر دوشنبه از حساب مارکت روم. کجا رفته است ان شاء الله؟ حاج عمره. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза аст баъдрон ки Opel Astra H аст ки дар кузуфи Universal Caravanаш светои сафед 2 моҳ пеш ай Европа мега оварди растамошка ва ҳуҷҷаташ кардаги мошин вагон. соли паришаш 2008 солае ки сӯишориш бензини холия авбиомотор 1.8 литре коробка механика ҳолати мошин баъдрон беҳтарин ай. мошина мегад 2 моҳ пеш мегад ай Европа оварда мегад мошин дар Тоҷикистон ҳоли гаштагӣ нест ай. растамошка 1 сола ҳуҷҷат кардаги аст баъдрон мошин мегад кам гаштага бениҳоят тоза мегад ягон камбудӣ надорад. ҳама ҷош мегад гара 12 моҳи ровна мегад ҳуҷҷат дорад. хай кондитсионер, электропакет, салончаш тоза, ягон ҷош ягон сарапина пӯшидагӣ надорад. то қассуми холӣ мегад алиш палиш намешавад, яъне ки дӯстона срочна мегад пул дар кора. нарша мегад 85 та мегем бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ тарафи московский ноҳияи ҳамадонида қарор дорад. якумаш аст рақамҳои вавило Тоҷикистон ахираш аст 98 WhatsApp пайваст дорад ва дуюмаш рақамҳои Россия аст. инаш ҳам кор инаш да WhatsApp ҳам пайваст дорад. инаш рақамҳои Россия ва яш ай Тоҷикистон. фақат аз шумо хоҳиш дорам мегӯям ки фақат ай соати 8 сар то соати 8 бегаҳ мегад занг дигар вақт мегад мақсади кор доранд гап зада наметавонанд. фақат одамони харидор лабой мегад устода биёр мегад ба устод мегад мошина лабойша правика кун. нашод сумуш 85 та бо муомиладор маромад занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D аст баъдрон ки SK американка соли бароишаш 2010 солае ки сӯзишориш бензини холия авбиомотораш 2.5 литра коробкаш автоматай саистани мошин мегад беҳтарин тоза.
мошин мегӯяд дӯстони азиз кондитсионер, электропакет, фарои кисенен, хоб андроид монитор ва калонкои оригиналша мегӯяд мошин мегӯяд свежаи сиёҳа мегӯяд ягон камбудӣ надорад. Баллонамаш пачкачи хеле ки дар ҳоли дидисен мошинча мегӯяд тозаакай. Просто мегӯяд пул дар кушта мошина мақсад фурӯш намудем. Старт-стоп ҳама чи дорад, эска тоза. خب ماشین عین حال قرار دارد در شهر دوشنبه و فروخته میشد با نرخ 135,000 سومانی است که بعد را معامله دارد. 135 تاش میگه با سودا دارد. التماس میگه فقط آدمانی خریدار میگه زنگ زنیم، آدمانی که علیش میکنن زنگ نزنید، آدمانی فقط نلیچی سومکتی. ماشین در دوشنبه 135 تا سودا دارد، کدومی که میخرد مرامت زنگ زنید. بگذاریم با سری ماشین فروشی. Toyota Corolla 3 аст баъдро ки соли барои 2012 солае ки сӯйшӯраш бензини холия объём мотор 1.8 литра коробкаш автомата сайстани мошин баъдрон беҳтарин ай. ҳуҷҷатош мегӯяд солона. хоб задни камера 4 та баллон пачка моторш беҳтарин хадавои кадагӣ хай кондитсионер электропакет радной краска. мошин мегӯяд дар пойтахт гаштага мошинча мегӯяд мақсад ки тозаака яъне ки расход намекунем. нашод сумуш мегӯяд бисёр не камтар муомила мекунем. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбеи пойтахт ва нархаш 98,000 сомонӣ аст баъдро ки бо камтар муомила мешавад. 98 та кадоме ки мехара омада мега аз пеш бина ва савдо мекунем. шахсоне ки мехара рақамошон дар поини видео. дӯстони азиз шумо дам агарам хали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира ягон маҳсулот, ягон чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад пешкаш кунем, мо дар WhatsApp иморо кунем, мо инам хел реклама ва фурӯшта мегузорем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро ки Opel Astra J аст ки соли барои 1999 аст ки сӯйшӯраш бензини холӣ. объём мотор 1.6 литра коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега айвагон гирифта буда мегӯяд мошин мега тозара як даст гаштагӣ тоқа бензини холӣ мегӯяд газа дагӣ нестай. хадавои кадагӣ кузуфаш мегӯяд соза мегӯяд маълумотои иловагӣ мегӯяд тариқи телефон. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахта ва фурӯхта мешавад бо нархи 43500 сомонӣ ки бо муомила дорад. шахсоне ки мехаред ду та рақам аст ки ҳар ду рақамошонда кадомиш мақсад кор кунад. якташ мақсад мегафон аст, якташ вавилон. кадомиш ки кор мекунад дар аввал нависед дӯстони азиз, бештар маълумотша гирен. ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира гузорем фаромӯш накунед ва шахсоне ки аз куҷое ки ба шумо мошин ки дар кор дар комментари нависед албатта пешкаштон дар видеои оянда мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст баъдро ки намхали светои сирх Daewoo Matiz соли барои 1999 аст ки сӯйшӯраш бензини холия объём мотор 1.1 литра коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 10 моҳи дига ҳуҷҷат яъне ки документ дорад 10 моҳи дига. خب ماشین میگه خیلی حالتی کوریده میگه بالونش خیلی سرید نه سالونش هم توزه اینم خرید نخدو سراش نمیگه پول در کره ماشین فروش دامده و بیشتر معلوماتای پورش هم میگه تاریخ تلفن میگه خودشون میگه نه که خیلی مقصد کمبودی و راسخودش نگفتن خیلی کدوم تو که میخریم بو زنگ زده معلوماتای پورا و انیکش که تو قسمی خالی علیش نمیشه و بسیار هم ارزان نمیشه. نرخ ماشین بعد رو 17000 سومانی میگه خیلی شخصانی که میخرین با زنگ زنین. این ماشین هم در تریتوری دوشنبه دا قرار دارد. نور امروزه ما بسیار ماشینمون از دوشنبه است خیلی با از دیگر جامعه است مقصد بسیارترش از تریتوری دوشنبه پیشکش دیگه است. شخصانی که میخرین هم ماشین نمره هم ماشین رو رقم تلفنشو در پای نوشته است زنگ زنین. میگذاریم با ششم ماشین فروشی. боз як мошини фурӯшӣ аст баъдро ки Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван соли барои 1993 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотор 1.6 литра коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллонаи средни хоб 4 дискаҳои простой ва дӯстони азиз радной краска. хай мошин мега ҳолати корида не ки хай агар солшам кӯна боша не ки мошинча мегад мақсад нахадвастай. خب نرخ ماشین هم میگه 21500 تومانی است بادرون با نرخش میگه معامله میکنیم شخصی میخرین سروش نمیگه زنگ زنین. خب این همین رقم مگافون شده ماشین از دوشنبه 21500 تومانی سودا دارد که معلوماتای پورش نگفتن خطا میتونین که با زنگ زده بیشتر معلوماتای انیقش گیرین. دوستان عزیز از شما خواهش کنم خمو مهنت میکنیم مونتاژ میکنیم لایک زنه فراموش نکنین چی ماشینی که از گوجه در کار نایسته ما پیشکشتون میکنیم. میگذاریم با هفتم ماشین فروشی.
ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ки Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи сидан. Бисёр баъдрон дар комментария хоҳиш карданд ки сидан муна бари шумо сидан хай ҳолати соза мега бо хайхтон ани қада мегирем. соли бароиши сидан 1990 ҳастае ки сӯзишвориш ҳам газ ҳам бензин дорад. Абиё мотор 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошина хай маълумотои пураш нест, мақсад маълумотош кам мошин мега хай ҳолати хубда қарор дорад. соҳиб шуда мега гапа гуфтае харидори аниқ боша мега мошина мега аз пеш омада бинед, мақсад муомила мекунем. нархи мошин 17000 сомонӣ дӯстони азиз муомила дорад. 90 сола не ки солош не хеле танаш, мақсад ай берун, мақсад хеле дурун берунош ранги солои 95-96 шахсоне ки мехаи рақамошон дар поини видео ҳаст марамат занг зада бештар маълумот гиред. то қасуми холӣ алиш палиш намешавад. дар шаҳри бухтада мошин айни ҳол қарор дорад. рақамошон билайн марамат тамос гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A ҳастаи баъдрон ки навхали светои сирх соли бароишаш 1993 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин дорад. абиё мотор 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно мега $1 курае. мошин баъдрон документош буд шудага не ки мақсад пули документша мега метием пули документша мега минус мекунем. хай камтар меличовка мега кодра нами дар рӯи сурат мега маълума айхи мошин мега 100% созае. фақат кам меличовка хай дар сурат дисе хитон кор дора хай мумкин минус мекунем мега соҳибаш бо хитон қатиш субат меше чақчақ мекунем. хоб мошинча баъдрон хай балоншам средня ҳуҷҷатош бушдага ҳастае. мошин айни ҳол дар душанбаи пойтахт. нархаш 13000 сомонӣ ҳастае ки бо камтар мақсад муомила дора мега соҳибаш. хоб шахсоне ки мехарин рақамошон дар поини видео ҳастае марамат занг занед. дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо мошин чизе ки дар комментария нависед мо агар ёфтем якум шумода пешкаш мекунем. лайка фаромӯш накунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ки Daiwo Nexia ҳастае ки светои сафед соли бароишаш 1996 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. абиё мотор 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад. масъала намехӯра хадавои кардагӣ коркуниш мега 100%. дӯстони азиз, мошина мегирем фақат газ метиҳем. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ ки бо савдо дорад. дӯстони мошин мега савдо дора мега мақсад ки омада бинем мошин мега муомила мекунем. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе пойтахт. мақсад дар рақамошон билайна метавонем ки бештар маълумота аз соҳибашон гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ки ваз 2107 ҳастае ки навхали састенои среди нахаду. хоб соли бароишаш 1989 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи мотор 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. инам хеле светае балоншам ҳолати кория як 60-70% ҳастае. хай мошин средия не ки созае. шахсоне ки мехарем баъдрон бо занг захтон маълумотои аниқша гирем. нархи мошина мега 7000 сомонӣ гуфтасем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри ваҳдат. ин ҳамин рақамҳо мегафон шуда. шахсоне ки мехарин занг зада маълумотои пурра ва аниқша ай соҳибашон гирен барои ки маълумотша нагуфтиянд. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 2106 соли бароишаш 1993 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи абиё мотор 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 таванонаи средни. дӯстони азиз, мошинча мегад хай соза ҳолати миёнае не ки хубае. нархи мошина мега 6500 сомонӣ бо конкретна савдо дорад. яъне ки 6500 сомон дар ноҳияи ашт қарор дорад. шахсоне ки мехаред марамат занг занед. дӯстони азизи мо ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигҳбон.